ассалому алайкум дӯстои азиз, чӣ хеле ки мебинед мо дар беморхона қарор дорем. дар назди ҳамин модаре ки дар шабакаи интернет муроҷиат кардагиданд ба бародарои хайрхоҳ барои ҳамин шавҳаршона ҷароҳӣ кардан, хушбахтона мо ҳамин маблағе ки ба ҳамин бародар дар кор буд бо дастгирии шумо бародаро худованд давлат иноят зиёда кунад ҷамъоварӣ кардем. инам ҳамин бародара ҷароҳӣ кардем. шукронаи худо бародар соз шиданд, нағз шиданд, бисёр миннатдоранд. ирӯз хушбахтона ай беморхона ҷавобшон метаҳанд ба тани сиҳат ба вақти хиш ба назди фарзандошон мераванд. ана мо омадем ки миннатдории ҳамин модар ба бародарои хайрхоҳ ва миннатдории ҳамин ака ба бародарои хайрхоҳ ҳазор раҳмати калон ки бетараф наштем. ина апаҷон хай муборак шава ки шумо ай беморхона ҷавоб мешавем ба назди фарзандотон мерен. ассалому алайкум бародарои дастбахайр, акаҷоно, додарҷоно, раҳмат ки шумо моро дастгирӣ кардед. бо дастгирии шумо ва бо дастгирии акаи сарвиноз ки моро дастгирӣ карданд, ба мо маблағ дар кор буд, он маблағро ҷамъ кардан, бо шавҳарамро оператсия карда. мана худо ба шукр шавҳарам нағз, бо сари баланд ман шавҳарамро гирифта ба назди фарзандоям мебарам. раҳмат ба он духтурое ки моро ҷарроҳӣ карданд, ба Расулов, ба Шамсев. худо аз шумо розӣ бошад ки моро дастгирӣ кардетон. раҳмати калон. гуфтаниам ҳастам ки ҳазор раҳмат да ман дасти ёрӣ расондан, ҳазор миннатдор ҳамашон бо дастгири ҳамро нағз гузишти ҷарроҳӣ. ҳазор раҳмат. чӣ хеле ки ҳамаи апаи сарвиноз гуфтанд ва ҳамин бародаро гуфтанд, модар гуфтанд, ҳазор раҳмат ба ҳар яке шумо ки бетараф наштиден, ҳамин бародарро дастгирӣ карден, набоз ба хонашон мераанд. имрӯз ба ҳамао каналое ки ҳамин видеоро паҳн кардан ҳазор раҳмат мегӯям. миннатдор ҳастем ки дар бари мо ҳастем. ҳазор раҳмат ба канали Хайр Муҳоҷир ки сухани моро рад намекунанду ҳамин хел навораи хайриявия паҳн мекунанду дастгирӣ мекунанд. худо ай ҳаматон розӣ боша. худованд нигаҳбонтон.